мағозаи молҳои техникии беҳтарин иқдоми ҷадид эълон мекунад. аз санаи 25 декабр то 31 январи соли 2022 шумо метавонед яхдон, кондитсионер, телевизор, мошинаи ҷомашӯӣ, телефони мобилӣ, чангкашак, дарзмол, тафдон ҳама намуди техникаро барои рӯзғоратон бо тахфифи калон дастрас намоед. фурсатро аз даст надиҳед. дар соли нав барои наздикон тӯҳфаи ҷолиб тақдим намоед. мағозаи беҳтарин дар паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик ҷойгир аст. маълумоти бештар бо телефонҳои 92 779 96 ва 92 730 77 70. салом арз мекунем тамошобинони иззатманд. ин лаҳза шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. бо шумо ҳастам таваллузода морухсор. як нафар ноболиғ истиқоматкунандаи ноҳияи Вахш ки пеш ду маротиба ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шудааст, боз барои содир намудани ҷинояти дуздӣ боздошт гардид. боздошт гардида аз манзили истиқоматии як нафар хешовандони худ тиловорӣ ва маблағро тасарруф намудааст, ки бо ин кирдори ҷиноятии худ ба ҷабрдида зарари калони иқтисодӣ расонидааст. полковники милитсия Офоқи Қодириён дар ин хусус маълумоти бештар дорад. нафароне ки даст ба ҷиноятҳо мезананд андеша аз он надоранд ки на танҳо обрӯю эътибори хеш балки муҳити иҳота кардаашонро низ паст мегардонанд. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Вахш дар асоси аризаи сокини ноҳияи мазкур оиди аз ҷониби шахсони номаълум аз манзили истиқоматиаш дуздида шудани маблағҳои пулӣ ва ҷавоҳиротҳои тиллогинаш гурӯҳи фаврии ҷустуҷӯӣ таъсис сода дар муддати кӯтоҳ як нафар сокини ноҳияи мазкурро бо гумони дуздии моликияти шаҳрвандон дастгир намуданд. як нафар ноболиғи 17 сола ки бо мақсади ба даст овардани даромади муфт аз ҳисоби меҳнати дигарон даст ба ҷинояти дуздӣ задааст. гумонбари ноболиғ пеш бо моддаҳои 244 ва 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳгор дониста шудаву айни замон муҳлати санҷиши амал намуданаш ба итмом нарасида, аз ин ба худ хулосаи лозимӣ набароварда такроран даст ба ҷинояти дуздӣ задааст. санаи 25 ноябри соли ҷорӣ аз фурсати барояш муносиб дар ҳолати набудани соҳибони хона истифода намуда пинҳонӣ вориди манзили истиқоматии шаҳрванд Одил ва Салтанат ки хешу ҳамдеҳаашон мансуб мегардад маблағи 4000 сомонӣ ва ҷавоҳиротҳои тиллогинро тасарруф менамояд ки бо ин кирдораш ба ҷабр дида ба маблағи 15820 сомонӣ зарари молӣ расонидааст. ба хонаи Одило ва Салтанат дар омада 4100 доллар 50,000 русӣ гирифта сепичаи тилловориашро гирифта омада рафтам. чикор кардем маблағот пулиро? тилловориҳоро ба ҷо кардам, маблағро сарф кардам. тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон воридот ва паҳну фурӯши маводҳои пиротехникии тарифгарӣ дар қаламрави кишвар манъ буда, нафароне ки ба фурӯши он даст мезананд ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. новобаста аз таҳкиди ҳушдориҳои кормандони милитсия ҷиҳати даст назадан ба фурӯши маводҳои тарифгарӣ то кунун баъзе аз шахсони манфиатҷӯй ин талаботи қонунро нодида гирифта ба паҳну фурӯши маводҳои пиротехникӣ машғул мешаванд, ки оқибат аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия дастгир мегарданд. гузориши навбатии мо идомабахши ин мавзӯъ. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ мутаассифона боз ҳастанд афроде ки бо мақсади ба даст овардани фоидаи пулӣ ба фурӯш ва паҳнсозии маводҳои тарифгарӣ машғул мегарданд. дар арафаи соли нави мелодӣ ин омил боз ҳам бештар гардида истифодаи бемаврид ва садои гӯшхароши он аз ҳар гӯшае шунида мешавад. вобаста ба пешгирии паҳнсозӣ ва истифодаи ғайриқонунии маводҳои тарифгарӣ кормандони мақомоти милитсия дар остонаи таҷлили соли нави мелодӣ тамоми чораҳои заруриро роҳандозӣ мекунанд. аз ҷумла ҳафтаи сипаришуда низ дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Синои шаҳри Душанбе боз 2 нафар барои ба муомилот баровардани маводҳои тарифгарӣ дастгир карда шуданд. инҳо шаҳрвандон Узбеков Саидфозил Саидалиевич санаи таваллудаш 1997 ва ноболиғ Маҳмадалиев Мақсуд истиқоматкунандагони шаҳри Ҳисор мебошанд.
ضمن پیشبرد کارهای سنجشی از نامبردگان مقدار مخصوصاً کلان موادهای پیراتکنیکی در حجم 50,000 دانه دریافت و مصادره کرده شدند. این زمان نسبت نامبردگان طبق طلبات ماده 199 علاوه 1 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده تفتیشات جریان دارد. کارخانه استحصالی اردبراری فراوان که در حدود شهر بوستان جایگیر است، هدف دزدی قرار گرفت. 5 نفر گمانبران که همه کارمندان همین کارخانه هستند، با مصلحت پیشکی گروه جنایتی را سازمان داده در وقت و ساعت کاری به عملهای تصرفکاری دست دادند. تفصیلات بیشتر در گزارش همکارانمان. 5 نفر гумонбаршдаҳо ки ҳама кормандони ҳамин корхона ҳастанд, Шаҳрвандон Эргашев Юнусҷон Аҳмадҷонович, соли таваллудаш 1992, Шарипов Маҳмудҷон Муминҷонович, соли таваллудаш 1982, Мусоев Улуғбек Абдуғаниевич, соли таваллудаш 1997, Ҳайдаров Ҷаҳонгир Абдусаломович, соли таваллудаш 1996, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва Орипов Равшанҷон Аҳмадҷонович, соли таваллудаш 1971, сокини шаҳри Бӯстон, гурӯҳи ҷиноятиеро созмон дода бо истифода аз вазифаи хизматӣ ва маслиҳати пешакӣ дар вақту соати корӣ ба амалҳои тасарруфкорӣ даст мезаданд. Тартиби дуздитон чӣ буд? Адурон мегифтиме, анҷа бурон мебрафт. Анҷа посбон шумо намедошт? Медошт. Ки ёх буд посбон? Равшанако. Барои чӣ вай гал намезад? Ман пул медодам. Сони 100 медодам. Ҳар як рейси гузаштагиш бе чанд пул мегирӣ? 455 сад. Ҳар хел, а? Ҳар хел. дуздии маҳсулоти ғалладонагӣ ба мисли гандум, хаси гандум, сабус, орд ва дигар маҳсулоти дар ҳамин коргоҳ истеҳсолшаванда аз 2 то наздик 5 тонна аз чапдастиҳоест ки ба ин гурӯҳ нисбат дода мешавад. иттифоқи панҷгона дар асоси маслиҳати пешакӣ давоми моҳи июл, август ва сентябри соли 2022 аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвести шаҳри Бӯстон 189 тоннаю 732 килограмм маҳсулотро тасарруф намуда ба ташкилоти мазкур дар умум 605,518 сомонӣ зарар расониданд. дар ҳайати гурӯҳ коргари оддӣ, назоратчии сех, масъули нуқтаи интиқол, боркашон ва посбон муттаҳид шуданд ки дар як баст фаъолият намуда бемамоният бори тасарруфшударо аз ҳудуди корхона бо истифода аз нақлиёти кироя мекашониданд. ҳамин корхона серива маошро медод не? Медод. Барои чӣ даст мебаред ин ҷиноят зидд? агар шумо ҳамин ҷо мувофиқ шуда, агар ҳамона нақ санҷиш кунед, агар ҳамона баромада намонед, ҳамин мумкин ин ҷиноят содир нашавад. Дуруст? ҳиллае ки гумонбаршудаҳо бо истифода аз он ба мақсад мерасиданд, қисми ками маҳсулотро харидорӣ ва расман ҳуҷҷатгузорӣ карда борро бар зиёд ё дигар намуд маҳсулотро ки дар номгӯи харидорӣ шуда нест ҷой медоданд. азбаски посбон одами худӣ буд, бе мушкилӣ дуздиҳо хотима меёфт. ошкорёбии дуздиҳо ба ҳаракатҳои ҷиноятӣ нуқта гузошт. аз рӯи ҳодиса бо дастрасии қисми 4 моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. таҳлилҳо нишон медиҳад ки нафароне даст ба сеҳргарӣ ё ҷодугарӣ мезананду аз ин ҳисоб фоидаи муфт ба даст меоранд, аксаран чунин ашхос дорои ягон маълумоти тиббӣ, динӣ ва ҳатто ҷамъиятӣ набуда, ба хондани дуоҳои ғалат ва навиштани тумору таштоб аз корафтадагон маблағ талаб менамоянд. чунин як далел аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Фирдавсӣ ошкор гардид. аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дуд дар ноҳияи Фирдавсӣ боз як ҳолати машғул шудан ба фолбинию сеҳру ҷодду ошкор карда шуд. шаҳрванд Муродов Шуҳрат Саҷарович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи шаҳри Ҳисор кӯчаи Бедил дастгир карда шуд ки номбурда дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба фолбинӣ машғул буд. зимни санҷиш муайян карда шуд ки Муродов Шуҳрат муддатест бо истифода аз карта гӯё тақдири ояндаи шаҳрвандонро пешгӯӣ мекарда бошад, мизоҷони кӯтоҳандешу сабукфикри худро
خودро бо ҳар афсункорӣ ба доми фиреби худ ҷалб намуда фолбиниву ҷодугарӣ мекардааст. номбурда ба ин роҳ ба боварии афроди гумроҳ даромада барои пешгирӣ ва ривоҷу равнақ ёфтани тиҷорат ва дигар фаъолиятҳои шаҳрвандон фолбинӣ мекардааст. инчунин бо истифода аз сӯзану ришта ва ҳар гуна ҷисмҳои карах ба қавли дилгармию хунукӣ намуда маблағ ба даст меовардааст. инчунин бо истифода аз сӯзану ришта ва ҳар гуна ҷисмҳои карах ба қавли дилгармию хунукӣ намуда маблағ ба даст меовард. зимни аз назаргузаронии манзили номбурда картаҳо ва ашёҳои барои фолбинию ҷодугарӣ истифодашаванда дарёфту мусодира карда шуданд. вобаста ба ин нисбати Шуҳрат Муродов дар асоси моддаи 482 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода шуда ба миқдори 40 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ҷаримабандӣ карда шуд. аз меъёр зиёд намудани суръати ҳаракат ва шитобкории ронандагон дар ҳудуди шаҳри Панҷакен ва ноҳияи Спитамен ба садамаи нақлиётии фоҷиабор анҷомида боиси он гардид, ки 2 нафар аз ҳаёт маҳрум гардад. шарҳи ин садамаҳои нохуши марговар дар гузориши ҳамкоронам. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии ТГ 6725 ТТ06 ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Нову Куркат дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Сарбанди ноҳияи Спитамен аз сабаби наандешидани чораҳои эҳтиётӣ аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз рақами қайди давлатии ТГ 4776 ОЗ02 таҳти идораи ронанда Зоидов Абдуаҳад Саломович сокини шаҳри Хуҷанд ки дар роҳи асосӣ ҳаракат мекард бархӯрдааст, ки дар натиҷа воситаи нақлиёти мазкур ҳаракати худро давом дода ба воситаи нақлиёти тамғаи Деву Дамас рақами қайди давлатии ТГ 5720 РС02 ки ба шаҳрванд Ҷабборов Улуғбек тааллуқ дошт бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз аз ҷароҳатҳои бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида. ронанда ва мусофирони воситаи нақлиёти тамғаи Мерседес Бенз ҳамчунин мусофири воситаи нақлиёти тамғаи Деву Дамас ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта ба беморхонаи марказии ноҳияи Спитамен бистарӣ гардиданд. ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra рақами қайди давлатиаш 0111 Раҷабов Шаҳзод Субҳидинович соли таваллудаш 1999 ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди хиёбони рӯдакии маркази шаҳри Панҷакен бехатарии ҳаракат дар роҳро таъмин карда натавониста дар самти ҳаракаташ пиёдагарди ноболиғ роҳи нақлиётгарди мазкурро аз канори чап ба канори рост бо роҳи ба пиёдагардон муқарраршуда убур мекард пахш намудааст. дар натиҷаи садамаи нақлиётии мазкур ки бар асари ҷароҳатҳои бардоштааш дар беморхона ба ҳалокат расидааст. дар асоси иҷрои дастуру супоришҳои роҳбарияти олии мамлакат ва вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 то 7 декабри соли 2022 дар қаламрави вилояти Хатлон амалиёти мақсаднок бо номи рамзии пиёдагард роҳандозӣ гардидааст. мақсад аз баргузории амалиёти рамзии пиёдагард ин пеш аз ҳама баҳри таъмини амният ва бехатарии иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ, пешгирии вазъи садаманокӣ, ба танзим даровардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт, пешгирӣ ва ошкору муайян намудани ҳолатҳои вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ мебошад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки дар 11 моҳи соли сипаригаштаи соли 2022 дар ҳудуди роҳҳои автомобилгари қаламрави вилояти Хатлон 92 садамаи нокуши нақлиётӣ аз ҷониби пиёдагардон ба қайд гирифта шудааст, ки ба асари онҳо 26 нафар ба ҳалокат расида, 56 нафар дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гаштаанд. дар рӯзҳои баргузории амалиёти рамзии пиёдагард аз ҷониби ҳайати шахсии шуъбаҳои бозрасии давлатии автомобилии шаҳру ноҳияҳои вилоят дар ҳудуди роҳҳои автомобилгарди вилояти Хатлон чорабиниҳои оммафаҳмонӣ, реду суҳбату вохӯриҳо, имкониятҳои воситаи ахбори умум, рӯзномаю маҷалла, телевизион ва радио, баландгӯякҳои автомашинаҳои патрулӣ гузаронида шуд. зимни баргузории амалиёти рамзии пиёдагард муайян гардид, ки бисёре аз сокинон қоидаҳои ҳатмии истифода аз роҳҳои автомобилгардро риоя намекунанд. аз роҳҳо бо истифода аз телефони мобилӣ убур мекунанд. ба аломатҳои муайянкунандаи гузариши роҳ аҳамият надода аз дилхоҳ ҷойҳо роҳи автомобилгардро убур месозанд, ки ин ҳолатҳо ба ҳодисаҳои роҳу нақлиёт оварда мерасонад. баъзан ҳолатҳое ба мушоҳида расид, ки ронандагон низ дар убури роҳи пиёдагардон монеа эҷод намуда аз ҷойҳои муайян гардида ба онҳо роҳ намедиҳанд.
дар ин раванд ҳангоми баргузории амалиёти рамзии пиёдагард якчанд нафар аз пиёдагардонро ки қоидаҳои ҳатмии ҳаракат ва истифода аз роҳ яъне убури бехатари роҳҳо, истифода аз мавзеъҳои муайян гардида, чароғакҳои роҳнамо ва аз роҳҳои зеризаминӣ истифода накардаанд, ҳангоми убури роҳ ба қоидавайронкунӣ даст заданд, ҷаримабандӣ гардиданд. бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома оид ба як далели шикори ғайриқонунии моҳӣ ки аз ҷониби кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ ошкор гардидааст, бароятон маълумот медиҳем. фаъолияти раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати ҳифзи муҳити зист, таъмини амнияти экологӣ, пешгирии вайроншавии табиат ва шикори ғайриқонунии паррандагон ва ҷонварони нодир ба роҳ монда шуда, мунтазам дар ин самт чорабиниҳои мақсаднок доир карда мешавад. дар натиҷаи доир намудани санҷишҳои мақсаднок аз ҷониби кормандони раёсати мазкур як далели шикори ғайриқонунии моҳӣ тавассути дастгоҳи барқӣ ошкор гардид. шаҳрвандон Сафаров Салоҳиддин соли таваллудаш 1987 ва Аброров Абубакр соли таваллудаш 1978 сокинони ҷамоати диҳоти саркиштии ноҳияи Фирдавсӣ бо гумони шикори ғайриқонунии моҳӣ боздошт гардиданд. номбурдагон аз дарёи Кофарниҳон дар ҳудуди ҷамоати диҳоти Лоҳури ноҳияи Рӯдакӣ бо истифода аз аккумулятор ва дастгоҳи барқизиёдкунанда ба шикори ғайриқонунии моҳӣ машғул гардида, тавассути воситаи нақлиёти тамғаи Максима рақами қайди давлатиаш 6054 RR01 ки ба Аброров Абубакр тааллуқ дорад, мехостанд наздики 200 килограмм моҳии ғайриқонунӣ шикорнамудаашонро ба шаҳри Душанбе интиқол дода ба фурӯш бароранд. кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ ҳадафи онҳоро барбод дода, ҳангоми кофтков аз номбурдагон наздики 200 килограмм моҳӣ ки тавассути дастгоҳи барқизиёдкунанда ва аккумулятор сайд карда шудааст ва таҷҳизоти барқӣ дарёфт ва мусодира карда шуд. қайд кардан зарур аст ки тавассути дастгоҳи барқӣ сайд намудани моҳӣ ба несту нобуд гардидани тухми он оварда мерасонад. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати номбурдагон маводҳои зарурӣ тартиб дода шуда чорандешӣ карда мешавад. бинандагони гиромӣ, акнун таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши омода намудаи ҳамкоронамон аз Сароясати хадамоти давлатии оташнишонии Вазорати корҳои дохилӣ. Сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ донишҷӯёни литсеи касбии техникии шаҳри Душанбе ва коллеҷи техникии омӯзгории ноҳияи Рӯдакӣ барои шиносоӣ ба ёдгориҳои таърихие ки фаъолияти мақомоти корҳои дохилиро инъикос мекунад, ба осорхонаи Вазорати корҳои дохилӣ рафта аз ин макон дидан намуданд. ҳангоми муаррифӣ мутахассиси осорхонаи Вазорати корҳои дохилӣ иброз намуд ки осорхона яке аз ҷойҳои фарҳангии мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳисоб меравад. сипас донишҷӯён аз гӯшаҳои таърихии ин макони фарҳангӣ шинос шуданд. тавре ба ҳозирин маълумот доданд, дар ин осорхона ёдгориҳои таърихӣ фаъолияти дирӯзу имрӯзи мақомоти корҳои дохилиро дар бар мегирад. ҳамчунин дар ин осорхона ёдгориҳо аз фаъолияти кормандони хадамоти давлатии оташнишонӣ низ гирд оварда шудааст. донишҷӯёни литсеи техникии шаҳри Душанбе ва коллеҷи техникии омӯзгории ноҳияи Рӯдакӣ аз тамошои ин макони таърихӣ ба худ таассуроти нек бардоштанд. ҳамзамон қайд гардид ки осорхонаи Вазорати корҳои дохилӣ таҷассумгари симои корнамоҳиҳои милитсия дар давраҳои гуногуни таърихӣ алалхусус замони истиқлолияти давлатӣ буда, он баёнгари дирӯзу имрӯз ва ояндаи мақомоти корҳои дохилӣ мебошад. инчунин масъулини хадамоти давлатии оташнишонӣ меҳмононро оиди ёдгориҳо ки аз фаъолияти ин ниҳод дар он ҷо ҷойгир карда шуданд маълумот дода, ҳамзамон оиди пешгирӣ аз ҳодисаҳои сӯхтор ва корҳои фаҳмондадиҳӣ оиди оташнишонӣ дар ҷомеа маълумоти муфассал доданд. дар идомаи чорабинӣ намояндаи Сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ Вазорати корҳои дохилӣ зимни суханронӣ бо донишҷӯён оиди нагаравидан ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ ва пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ қайд карда иброз намуданд ки ҷавонон қишри ояндаи давлату миллат буда метавонанд бо дониши андӯхтаи худ дар оянда барои пешрафти ҷомеаи навин саҳми назараси худро гузоранд. дар навбати худ донишҷӯён низ аз ташкили чунин як чорабинии судманд ба роҳбарияти Сароясати хадамоти давлатии оташнишонӣ изҳори миннатдорӣ намуда ваъда доданд ки дар оянда бо баҳои хубу аъло хонда дар соҳаи интихобгардидаи худ мутахассиси хуб гардида ба нафъи давлату миллат содиқона хизмат мекунанд. инҷо расидем ба поёни намоиши имрӯза. хайр то дидори дигар, сарбаланду хонобод бошед.
шумо мехоҳед хариди фоидаовар бикунед, пас марҳамат ба мағозаи беҳтарин. молҳои техникӣ аз брендҳои ҷаҳонӣ бо тахфифи махсус. ба ҳама намуди молҳои мо суроға кӯчаи озодӣ, паҳлӯи факултаи филологияи тоҷик. мағозаи беҳтарин, шитобед то хариди қулай намоед.